салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Кормандони УБО, имрӯз ман маҷбур ҳастам ки видеобарашение кунам. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, маро бифаҳмед. ман душмани шумо нестам, и шумо душмани ман нестед. ман инро медонам. ман через шумо як статьяи 307 овардаги ҳастам. ном насаби ман Исақов Айюб Давлатшоевич. хушрак маро мешиносед. ман ноодам нестам. ман ноодамӣ кардам. як корманд бо посредник. ман барнома қатъи Исфандиёр дар назар дорам. имрӯз эфир дорам, аз А то Яра гап мезанам. просто дигар хаб кардан натонистам. имрӯз Исфандиёр ман намедонам чӣ хусумате дорад. имрӯз рӯзе ҳаст ки бояд Исақов Айюб удари последнича именно барои Муҳиддини Кабирӣ бояд бизана, но имрӯз биромада соф бекафано зидди Исақов Айюб гап задесанд. ман як чизро намефаҳмам. нав Девона ТВ Асадулло Алиша хаб дурондем, бо и посредникош сар кардем. анаму додараке ки мо овардем 307 дина Исфандиёри посредник занг задай, запис кадай, ҳамун модарша. имрӯз мара занг мезана, гиря мекунад, бачаам бо чӣ гапае? рӯзмон метин зиндагӣ кунам. гуфтам чӣ гапае? мара Исфандиёр занг задеса, гуфтеса ки ту бояд интервью битӣ ки Исақов Айюб дурӯғ мегӯяд. агар накунӣ, ма адвокат мегирам, пешит меом. ман гуфтам зангаш бизад. занг зад, ма гӯш кардисам. Исфандиёр бо ҳам гапош. ма корманди исина, ма бачаитра овардам, у никто Исақов Айюб, Исақов Айюб никто аст. ман намебудам, бачаитра намехел. 2 нафар шоҳид аст. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? илтимостон мекунам. ӯ одама ма овардаги ҳастам. ма ҷавоб медам. ма баёноти оташа хича гирифтаги ҳастам. ҳамун додар мешавад, бачаи ёшай. телефон мехарад, попши мехарад, гиҷое меравад, намеравад, ман медонам. дар назорати ма аст. ман касеро ки бурдагиам, ман гуфтагиам, агар шумо маро гӯш кунед, ҳамаш хуб мешавад. 24 соат мара занг мезанад. имрӯз дар хона мотам аст. падари миннат бахшидагӣ аст. накунед ин коротона. чӣ ҳақ дорад ӯ одам? ӯра ки иҷозат додаги аст? аз номи шумо кормандони УБО гап мезанам. муҳтарам кормандони УБО, 1-2 рӯз пеш як таксист занг зад. онҷо хуша таъриф кардае ки ман медонам дар тамоми ҷо аз номи УБО гап мезанам. онҷо таъриф кардае ки як фоҳиша мара заявление навиштагӣ буд. гуфтанд ки 15 сутка мешинӣ. ман як фалоншон кардам, мара 3 рӯз маҳкам карданд. ҳар рӯз гӯшбиро меоварданд. як рӯза 2 боро бозӣ мекардам дар байни таксиё. хоҳиштон мекунам, чақашон нашед. бовар кунед, ҳамхел статьё модар гира мекунад ки бачаам айми падез мебурояд, ман айтреза нигоҳш мекунам. статья шӯхӣ нест. чӣ меҳнатое кардем? бовар мекунанд, бурдемшон. бале, ҳамаш хуб. бисёр чиҳо дама чӯ меҷакам. но дар кор нест модарро угражат кардам. илтимостон мекунам, пеши роша мегирам. шунавидестам ки ман ӯро делаш мекунам, как будто мара делам мекунад. пуст 100 делам кунам. но чақа нашед. одам ма овардагӣ аст, ман ҷавоб медам. озод зиндагӣ дорад. чӣ угражатшон мекунед? чӣ соатҳои соат зангшон мезанед ки ту бояд интервью бидӣ? ман рӯи тира маҳкам мекунед, ту бигӯ ки Айюб дурӯғ мегӯяд. чӣ гап аст? хватит дошед. зинда бошед.
از من خفه نشین. من از شما خفه نیستم. شما باید از من خفه نشین. پروسته در نمیجای اوجه مرا اسفندیار کیدت کرد. 502 نفر ایمین بستته 307 تلفنشون رو نمیگیرن. بعد این کارای اسفندیار به حرف کلان نوشته میشه. پس ریدیک. 100 جهان تشکر.